ба номи худованди бахшандаи меҳрубон ва бениҳоят бораҳм, ҳамд ва ситоиш парвардигориро ки бори дигар ба мо тавфиқ иноят фармуд то дар сабти як барномаи дигар дар хизмати шумо бошем. Ва меҳмони имрӯза дар барнома Шоҳҷаҳон ҷавон аст ва донишҷӯ. Шоҳҷаҳон, ба барнома хуш омадед ва бигӯед ки дар баробари донишҷӯ буданатон боз ба чӣ кору бор машғул ҳастед дар шаҳри Душанбе? Ташаккури зиёд. Ба ҳама саломи гарми худро мефиристонам. Ман ба ғайр аз донишҷӯ будан роҳбари гурӯҳи мафъили китоб мебошам ва ба синни 20 даромадам. Бигӯед ки кадом ҷавонон бештар ба ин маҳфил ҳамроҳ мешаванд ва ҳадафатон аз ташкили ин маҳфил чи аст ва ин маҳфил дар куҷо ҷойгир аст ва чӣ гуна боз дигарон метавонанд ба маҳфили китобхон ҳамроҳ шаванд дар баробари шумо китоб бихонанд? Асосан дар гурӯҳи мон хонандагони мактаб аъзо мебошанд ва гурӯҳи мон дар майдончаи ҷавонони дафтари озодиҳои шаҳрвандӣ мебошад. Мо ҳар ҳафта рӯзи сешанбе аз соати 3:30 ҷамъ мешавем ва дар бораи асарҳои хонагиҳои мо, дар бораи ҳикояи хонагиҳои мо, дар бораи нависандагони ғарбу шарқ суҳбати гарм шурӯъ мекунем. Дар гурӯҳи худмон китобҳои ба ғайр аз адабӣ, китобҳои равоншиносӣ, философро мехонем ва таърихи китобҳоро аз назар мегузаронем. ва боз ҳамчун гурӯҳи шахсоне ки бо адабиёт хеле ҳам шавқ доранд, мо худамон ҳам ҳикояи хурд ҳам бошад, худамон онро менависем, мехонем, баҳс мекунем. Шоҳҷаҳон, шумо хеле ҷавон ҳастед ва як насли баъдиҷангӣ ҳастед дар Тоҷикистон ва хеле ҷолиб вақте ман ба шумо гуфтам шумо чӣ китобҳоро муаррифӣ кардан мехоҳед дар барномаи китобхон, шумо аз Ницше, Волтер Скотт ва чандин файласуфои дигар ном гирифтед ки барои ин сони сол мо фикр мекунем хондани ин китобҳо як каме мушкил аст. Шавқи китобхонӣ ва махсусан китоби фалсафӣ аз куҷо дар дили шумо пайдо шуд? Ман 15 сола будам, якум маротиба китобхонаро дидам, китобхонаи муосири пойтахт. Аз он ҷо гузаштам ва ба ман саволе пайдо шуд ки ин чист, дар ин ҷо чист, чӣ кор мекунанд одамон. Даромадам, он ҷоро дидам, ба ман хеле ҳам маъқул шуд он ҷо, чунки дар ҷо бисёр китобҳои хушрӯ буданд, зебо буданд. ва савол пурсидам ки чӣ хел метавонам аъзои ин ҷо шавам. Ба ман гуфтанд ки шумо осон метавонед аъзои ин ҷо шавед. Баъд аз як ҳафта ман аъзои китобхона шудам, ба хондани китоб шурӯъ кардам, вале ман намедонистам ки аз кадом китоб бояд шурӯъ кунем. Ба ман шахсе дар кор буд ки маро ба роҳи рост равона кунад. Ин шахс модари ман шуд. Ӯ ба ман ба ман 10-15 китобро ҳамчун тавсия кард. 10-15 китоб тавсия кард ва ба хондани ин китобҳо шурӯъ кардам. Ин китобҳо ба ман бисёр маъқул шуданд ва ман баъд аз ин 10-15 китоб худам мустақилона шурӯъ кардем. Мустақилона ҳамчун ба монанди ин нависандагон, ба монанди ин китобҳо дигар китобҳоро ҳам ёфтам, хондам, маънои онро фаҳмидам. Яхе китобҳо ба ман хеле писанд буд. Яхе китобҳо хеле ҳам мушкил буд дар синни 15-солагӣ, вале баъд аз хондани дигар китобҳо ба монанди онҳо, ҳамаи ин китобҳо ва асарҳо ба ман хеле ҳам маъқул шуданд ва таҳлили онҳо осон шуд. Гурӯҳи китобхоне ки доред ва 18 нафар гуфтед онҷо фаъол ҳастанд, китоб мехонед, таҳлил мекунед ва чанд сол аст ки гурӯҳҳо меоянду мераванд. Вазъият дар донишгоҳ чӣ гуна аст миёни ҳам курсҳоятон, миёни ҳам донишҷӯёни дигаре ки бо шумо дарс мехонанд? Хоб, хеле бад, чунки бисёриҳо ба адабиёт онқадр шавқ надоранд, намехонанд. Як хел шахсон вақти китобро мегирад, якум маротиба онро мехонад, хеле ҳам ба онҳо писанд меояд, вале ин шахсон дар синни 18-20-21 солагиашон ба хондани китобҳои бадаӣ нав шурӯъ карданд ва бисёр чизҳоеро дар адабиёт намефаҳманд. Таҳлили бисёри китобҳо ба онҳо мушкил мебошанд. Вақте китобҳоеро мехонанд, бисёр писанд меояд, вале онҳо бисёр чизҳои дар ин китобҳои бадаӣ аст, аз он назари онҳо дур мешавад. Он чизҳоро намебинад, ҳамчун фикри ки нависанда дар он китоб ба ҷо кардааст,
дар мобайни хатҳо мебошад, онро намебинам бисёриҳо ва суҳбат баҳс кардан дар бораи он китобҳо, ҳатто ки ман хонда мебошам, бо онҳо мушкил мебошад ва вақти бо ин китобҳо мо суҳбат мекунем, шахсоне ки китобҳоро нахонда хондагиянд кама ҳам бошанд, вақти мо баҳс мекунем, меистанд мегӯяд вау, мо ин чизро надонистем, фикр мекунам аз нав, ба хелиҳошон боз китобро аз нав мехонанд. подаратон гуфтед чӣ кор ҳастанд? Рӯзноманигор. фикр мекунед ки таъсири ҳамонҳо буд барои шумо ки шумо китобхон шудед ё таъсири падаратон буд ки бештар ро ба самти китоб овардед? Умуман дар муҳити хонатон бештар киё китоб бештар мехонанд? Падар, модар, бародаратон ё амакоятон киё бештар ба китоб таваҷҷӯҳ доранд? Худам. خودت بیشتر توجه داری؟ کتابایی که میخوانی مثلا وقتی درست رو نمیگیری هنگام مکتب بیرون رفتن اومدن؟ نه تمام چون که درس همچون مکتب 4-5 ساعتی وقت رو میگیرد و دیگر وقت آزاد میموند و ما بس سوال ما با خودمون سوال میتیم که ما باید چیکار کنیم بعد از اون؟ کوچه‌گردی کنیم، با کار مشغول شویم یا که جامعه را آموزیم. جامعه را میشود دو خیل آموختن. یکم در جامعه بودم، دوم با کتابخوانی شروع کردم. ولی اگر ما هم در جامعه باشیم و هم کتابخوانی شروع کنیم، ما جامعه را خیلی هم بسیار میفهمیم. ما کتاب ما بسیاری سوالایی که در ما هست، ما اون سوالا رو با خودمون میدیم، با دیگر آدمان میدیم، ولی جوابی درست رو نمیشنویم. در کتاب همه این جواب ها میباشد. در محفل کتابخوان و همون گوشه کتاب دارد مشکل اساسیتون چی است؟ نوراسی‌های بسیاری کتاب‌های شب‌خوار، کتاب‌های نویسندگان نو، کتاب‌های خارج. اساساً یک مشکل این کتاب‌ها میباشد. چه کتاب‌ها رو در برنامه معرفی کردن می‌خواهید و چرا این کتاب‌ها رو محض خواستید که بیارید و در برنامه کتابخوان معرفی کنید؟ خب وقتی که شما با هم گفتن که 3 کتاب رو انتخاب کنید که با جوانان خیلی هم پسند میباشد، با زندگی من بسیار چیزهای نو آورده بود. یکم کتابی که من با یادم آمدم این والتر اسکات ایونگو میباشد، اثر بدیعی میباشد. این کتابی اثر بدیعی از ادبیات کورتوازی میباشد. ادبیات کورتوازی این ادبیات افسانه‌ای اساساً میباشد، ولی این اثر افسانه‌ای نیست، این حقیقت است. در این کتاب هم کورتوازی میباشد، نه که همچون ژانر ریالیسم دارد در خود. همه چیزی که در آن میباشد میتواند در جامعه ما هم دیده شود. یعنی در واقع دیده میشود این چیزی که در گفته میشود. بله. این کتاب تاریخی میباشد، کمتر هم باشد چیزهای افسانه‌ای دارد چون که این کورتوازی است، ولی ریالیسمی آن وقتی که ما این کتاب نظر میکنیم با ما میورد که جامعه اون دوره اونقدر هم خوب نباشد، قسمایی دارند که در این جامعه خیلی هم شبخوار میباشند. فکرانی قهرمانان اساسی، پرینسیپ های اونها، فکرانی اونها، جامعه اونها شبخوار میباشد. یکم مرتبه در 15 سالگی کتاب رو خواندم. وقتی که یکم بار خواندم بسیار چیزهایی رو نفهمیدم، ولی این کتاب با من بسیار هم شبخوار بود. من رو دوم بار خواندم و وقتی دوم بار خواندم من بسیار چیزهای نو رو با خود یافتم در این کتاب. فکرانی من دیگر شد. این کتابی از همه دوست داشتنی من باشد. من کتاب را 8 مرتبه خواندم. یعنی همین کتابی والتر اسکات رو 8 مرتبه خواندم. آخرین بار در سن 19 سالگی. یعنی سال گذشته. و هر باری که من اون کتاب رو میخونم من چیزای نو رو با خود میآورم در این کتاب و به فکر من موضوع این کتاب خیلی هم کلان میباشد و هر شخص میتواند در این کتاب بدیعی چیزی که با اون معقول است بیاورد. والتر اسکات در بازار فروش کتاب تاجیکستان موجود است و شما میتوانید این رو از دلخو کتاب فروش‌ها دسترس کنید و چنانه که شاه جهان هم نقل کردن یک کتاب بسیار جالب و خوندنی است. خب کتاب دیگر دوم کتابی که ما میخوایم با شما پیشکش کنیم این کتاب فریدریخ نیچه زردوشت چنین گفته بود. بله. در فریدریخ نیچه زردوشت چنین گفته بود. چرا این کتاب؟
вақте ки бисёри одамо калонсоло мегӯяд ки шахсони ҷавон бо хондани китоб машғул нестанд, мо мебинем ки ҷавонон китобҳои абадиро хатм карда, тамом карда ба китоби файласуф шурӯъ кардан ва ин даҳшатнок мебошад барои онҳо. Шахсоне ҳастанд ки дар синни 50-60 сола ба файласуф он қадар ҳам дилкаш ҳам набошад ба онҳо. бисёри асарҳои файласуфонро онҳо намефаҳманд, таҳлил карда наметавонанд. мебинанд ки ҷавонон дар як гурӯҳ шишта китобҳои файласуфонро суҳбат мекунанд, баҳс мекунанд ва дар дараҷае меоранд ки фикрронии онҳо дар ин соҳа, дар ин самт фикрронии онҳо аз фикрронии бисёри шахсони пиронсол ки ҳамчун дар дараҷаи фикррониашон дар дараҷаи таҳлили адабиёт баланд омада шудааст, дараҷаи таҳлили адабиёти онҳо баланд омада шудааст. мо бинем ки ҷавонон ба таҳлили ин китобҳо шурӯъ мекунанд. ман ин китобро дар синни аввали маротиба дар синни 17-солагӣ хондам ва дар ин китоб ман бо бисёр саволҳое ки дар худам буд, вале он саволҳоро ҳамчун ман наметавонистам сохта ба одамо суол гузорам. дар ин ҷо Фридрих Ницше дар ин китоби худаш ин саволҳоро ба ҷабҳаи пеш меовард ва ба онҳо ҷавоб медод. мо чӣ мехоҳем дар ин дунё? мо чӣ фикр мекунем? мо ба кадом дараҷа меоем? ҷомеа чист? мо аз ҷомеа чӣ мехоҳем? мо ҷомеа ҳастем ё як қисми ҷомеа ҳастем ё ки ҷомеа қисми мо ҳаст? мо ҷомеаро месозем ё ки мо ба ҷомеа меоем? баъд аз мо ҳамчун баъд аз ҷомеаи мо чӣ меояд? мо ба куҷо меравем? мо ҳамчун шахс кӣ мебошем? мо ҳамчун одам кӣ мебошем? ва фикрронии мо дар бораи ҷомеа, дар фикрронии мо дар бораи файласуф ки мо фикр намекунем ё ки фикр карда мо наметавонем дар бораи он бо ягон шахс баҳс кунем, суҳбат кунем. дар ин китоб ҳамае ки саволҳои ба мо лозим мебошад, дар дараҷаи якум мебошад, дар ин китоб ҳама ҳаст. дар ҳамчун сода ба фикри ман сода оварда шудааст, вале ба як хел шахсон Фридрих Ницше хеле ҳам мушкил мебошад хондани он. намекунад дар ин сину сол хондани Ницше ва дигар файласуфон мисли Кант, Вейбер, Гегел инҳо мушкил бошад? ба андешаи шумо? ба андешаи ман илм сол надорад. илм ба он назар намекунад ки шумо чанд сола ҳастед. ҳамчун дар ҷомеаи мо ҳамчун як сухан пеш меравад аз говара то кабор илм биҷӯй ва таҳлили ин китоб мумкин мушкил бошад. вале агар як маротиба мо хонем, мо чизҳоро мефаҳмем, вале ҳама чизҳое ки дар ин китоб аст мо фаҳмида наметавонем. бубинед, чаро ман ин суолро барои шумо медиҳам, чун Фридрих Ницше як файласуф ки дар асрҳои 18-19 зиндагӣ кардан ва аз дунё гузаштанд, воқеан як файласуфи чолишбарангезам буданд дар ҳамон замонишон то ба имрӯз сари андешаҳошон, афкорашон. масалан нафаре буд ки эълон кард ки худо мурд. яъне он қадар пеш рафт дар андешааш он қадар ифрот кард ки гуфт худо мурд. ё дар як ҷои дигар омад вақте рӯ ба рӯи оина менигаристу ҳамон сибил мо мегем мӯйлабҳояшро қайчӣ мезад, мегуфт худо ман ҳастам. ин замоне буд ки андешаҳои ӯ бисёр паҳн мешуд дар Аврупо, ҳатто дар замони зиндагиаш фикру андешаҳояш. фикр намекунед барои як ҷавоне ки таълимоти дурусти шарқӣ ё намедонам эътиқодӣ ё миллии худашро надошта бошад, ман фикр мекунам хондани ин навъ китобҳо метавонад як зарба бошад ба афкораш, ба андешааш, ба фикрронии он, чизҳое ки ба мо ҷомеа медиҳад, бар зидди онҳо фикрронии Фридрих Ницше рона карда шудааст. ман аввалин агар мо Фридрих Ницшеро гирем ва якум китобе ки мо ба хондан шурӯъ кунем, ин Фридрих Ницше мебошад, мо ба ҳаяҷон меоем. мо метавонем ҳамчун китобро партоем, гӯем ки ин девона аст, ин шахсе аст ки дар бораи чизҳои баланд сухан мекунад ва суханҳои баланд мегӯяд, таҳқиромез мебошанд.
вале ман аввалин бор дар синни 15-солагӣ асарҳои Ҳомерро, Одиссей ва Илиадаро хондан шурӯъ кардам ва аввалин бор ман бо асарҳои файлосуфони Юнони қадим ва Руми қадим шурӯъ кардам. Ва вақте мо асарҳои файлосуфии бадаии ин нависандагонро шурӯъ мекунем, ҳамчун органони Арасту агар хунем ё ки қиссаи Сократро хунем, мо оҳиста ба дараҷае меоем ки фикрронии Фридрих Ницше мо наздик мешавем, хеле наздик мешавем. Ва вақте ки мо ба Фридрих Ницше шурӯъ мекунем, мо мефаҳмем ки Фридрих Ницше чӣ мегӯяд, ба куҷо назар мекунад. Ҳамчун ӯ чаро гуфта буд ки худо мурдааст ё ки ман худо ҳастам. Ба фикрронии Фридрих Ницше, ин фикрронии як файлосуф мебошад ва бисёри одамҳо бо ӯ розӣ аст, бо фикрронии ӯ розӣ аст ё ки бар зидди фикрронии ӯ бармехезанд ва мо метавонем бархезем ё ки бо ӯ розӣ бошем. Ин аз мо вобаста аст. Ва вақте ки ӯ мегуфт ки ман худо мебошам ё ки худо мурдааст, Фридрих Ницше мегуфт ки худоро ҳамчун ҷомеа месозад. кадом худое ки ба мо писанд аст, ба онҳо ёрӣ медиҳад, ба онҳо наздик мебошад, он ҷомеа бояд чизеро созад ки аз онҳо баланд мебошад. дар файлосуфии Юнони қадим агар мо хонем дар бораи худои он давра, мо мебинем ки ҷомеа ҳамчун худоро ба онҳо лозим монанд месозад, ҳамчун худои ҷанг Арес, худои обу, худои оташу, худои боду. Фақат охир медонед Шоҳ-ҷаҳон, мушкили инҷост ки ин баҳс як баҳси хеле домонадор ва густурда ва бояд шахсиятҳои ворид ин баҳсҳо шаванд ки онҳо мутолиаи хеле фарогир доранд ва донишҳои хеле қавӣ доранд. Вале як ҷавони шарқӣ, масалан Ницше омад ин гапҳоро дар ҷомеае гуфт ки хоси ҷомеа, замон ва маконҳои худаш буд. Вале агар мо бием ин тарафи шарқ, масалан агар мо шурӯъ кунем ҳадақал аз Синову, масалан Форобию, намедонам Байҳақиву ва даҳҳо нафар таърихнигорону файласуфону намедонам то омадан ба Иқболу ин тараф, масалан ки онҳо ҳам иҷод кардан, навиштанд ва андешаро ба ҷомеаи мо, ба минтақаҳои мо, ба сарзаминҳои мо, ба зиндагии мо, ба афкору андешаи мо созгор карданд. Агар як нафар ҷавон фикр намекунед ки агар инҳоро надонад, нашиносад, нахонда бошад ва биёд якбора аз Ницше ино шурӯъ кунад, роҳгум намезанад ба фикри шумо дар зиндагиаш, дар қабули андешаҳояш, дар тасмимгириҳояш, дар боварҳояш роҳгум намезанад? Хоб нависандагони тоҷик ё ки форс дар асарҳои худашон бисёре ҳам аз фикрронии шахсони ғарб камтар ҳам бошад мисол меоранд, онҳоро омӯхтанд ва фикрронии онҳоро бо фикрронии худ ва фикрронии ҷомеаи он давраи худ ивазгун карда ба ҷомеа онро ҳамчун сода меоварданд. Вале ба он ҳам нигоҳ накардан, онҳоро кофир меномиданд. бисёри адабиётшиносон, нависандагони он давраро кофир мегуфтанд, бар зидди фикрронии онҳо бармехестанд. ва агар мо асарҳои бадаии эрони тоҷикро хонем, форси тоҷикро хонем, мо мебинем ки фикрронии онҳо ба онҳо монанд мебошад, вале ба ҷомеа наздик мебошад. Ман аз нависандагони тоҷик бохабар мебошам, аз адабиётшиносони тоҷик бохабар мебошам ва бисёри ҳам осорҳои онҳо ба ман маъқул мебошанд. Вале ки мо агар хоҳем боз бисёр фаҳмем дар бораи мавзӯи ҷолиб, мавзӯи хеле ҳам калон, адабиёти форсу тоҷикро тамом карда, хатм карда, мо баъдан гузарем ба ғарб гузарем. Вале ки мо агар аз ғарб шурӯъ кунем, аз давраи қадим шурӯъ кунем, боз ба адабиёти эрони тоҷик гузарем, мо ҳам мебинем ки фикрронии он давра ба ин давра ҳам монанд мебошанд. Бояд аз китобхонӣ шурӯъ накунем, мо бояд аз фикр шурӯъ кунем. Ва яке аз нависандаҳои машҳур ки ман нами онро гуфтам, Ҳомер, нависандаи Юнон, бар зидди хондани китоб буд, бар зидди навистани китобҳо буд ва асарҳои машҳури худашонро ӯ нанавист. Вале ки чӣ хел он ин
ду асари машҳурро пурра ҷамъ оварда ба ҷомеа пешкаш кард. Фикр бо фикр вақте ки одам ба фикр шурӯъ мекунанд, фикр мекунанд, фикрҳои худашро ӯ мехоҳад ки дар як ҷо сабт кунад ва вақти сабт кардани он ӯ китоб менависад. Агар мо бигирем аз философон, Сократ ягон китоб нанавистагӣ буд, вале ҳар ӯ фикр мекард ва фикрҳояшро ба дигар одам интиқол медод. Ва ин одам бошад, шогирдони Сократ китоб навистанд, фикрҳои ӯро ҷамъ карда асарҳо навистанд ва ба мардум пешкаш карданд. Бубинед, замоне ки Сократ зиндагӣ кард, Ҳомер зиндагӣ кард ё ҳадди ақал ҳамин Ницше масалан бигем 200 соли пеш зиндагонӣ кардан, унҷа ин қадар телефони мобилу компютер, интернет ки набуд ки инсон ҳай машғули ин корҳо бошад ки фикраша бидӯзад. Яъне вақте ки мо машғул ба ин телефону, ин компютер, ин шабакаҳои иҷтимоӣ мешавем, ҳамон лаҳза фикри мо дуздида мешавад. Мо дигар ба як чизи дигар табдил меёбем. Яъне тамоми фикрамон моли он шабака иҷтимоӣ аст ё моли он компютер аст ё он сомонае ки мо истифода мекунем. Вале дар он замоне ки онҳо зиндагӣ мекарданд, як маҳфилҳое буд ки фикр ироа мешуд, яъне замони гуфтугӯ буд, суҳбат буд. Шояд онҳо мисли шумо ҷавононе буданд, 20 сола, 18 сола, 21 сола, як маҳфилҳое мешуданд ва фикр мегуфтанд ва ин фикр паҳн мешуд ва касе онҳоро мегирифт, китобат мекард, менавишт. Агар дар асри имрӯз бигирем, ман ҳамин хеле тасаввур мекунам ки мо дар як кӯча қадам мезанем ва ҳама машғули телефон аст ва мо фикр мекунем ва ин гап мегем, ин гап ба гӯши касе намерасад. Магар ин ки як каса биқапем тела кунем, ой гӯш кун ки ман ин фикрро дорам. Шумо назари шумо чи аст? ин роҳ чӣ хел мешавад? Ин роҳ дуруст аст ё не? Яъне ман ҳар як нафарро биқапам бигӯям фикри ман ин аст, андешаи ман ин аст. Ё ин ки не, масалан мо ҳамин хел шинем, фақат фикр кунем. Агар мо дар кӯча ягон касро капем ва фикри худро гӯем, он одам хиёл мекунад ки мо девона ҳастем. Бале мисли ҳам файлософои пештар ки мегуфтанд девона ҳастанд. Бисёри философонро мегуфтанд ки девона ҳастанд, девона мебошанд. Ва вале агар мо шахсеро ёбем ки фикри моро бо фикри мо розӣ мебошанд ё ки бо фикри мо баҳс мекунанд, мо ба пешравӣ шурӯъ мекунем. Ба гурӯҳи мо ин хел гурӯҳ мебошад ки шахсоне ки ба савол медиҳанд, фикр карда мехоҳанд ин фикрҳояшонро пеш баранд ё ки дар ин соҳа, дар ин фикр хубтар фаҳманд ё ки баҳс кунанд, шахс ба гурӯҳи мо меояд ва ҳар кас метавонад гурӯҳи худро ёбад ё ки ташкил кунад, ки дар ин гурӯҳ ҳам фикрҳои худро, ҳам андешаҳои худро ҷамъ кунад ва дар ин дараҷа, дар ин гурӯҳ ӯ метавонад ба пешравӣ шурӯъ кунад. Китоб ҳамчун яке аз воситаҳое ки ба мо фикр кардан ёрӣ медиҳад ва фикр кардан мо пеш меравем. Яъне хулосаи шумо ин аст ки китобҳои фалсафие ки мехонем, философияи адабиёт мехонем ва ҳамаи китобҳо бояд ба фикр кардан моро водор кунад ва мо дар натиҷаи фикр кардан шурӯъ мекунем ба пеш рафтан. хуб, тамошобинони гиромӣ, дар барномаи мо буданд Шоҳҷаҳон ва мо каме бошад аз фалсафа, махсусан аз Ницше суҳбат кардем ва бибинед ки дар миёни ҷавонони мо ва насли наврас аллакай нафароне ҳастанд ки дар бораи ин хел китобҳое ки мо фикр мекунем ки бояд дар синни болои хонда шавад, вале дар ин син мехонанд, таҳлил мекунанд, андеша доранд. Хуб, ҳоло ман намегӯям ки ин андеша як андешаи дуруст, як андешаи комил, хуб, як назар аст, як андеша аст, вале як чизро бояд ман таъкид кунам ки дунёи имрӯзе ки мо пешрафташ мегӯем, дунёи имрӯзе ки мо қудратмандаш мегӯем, дар асоси андешаи манами Ницшеҳо, Кантҳо, Гегелҳо, Вайберҳо, Синоҳо, Форобиҳо, Румиҳо меистад ва мо бояд биёем бидуни таассуб, бидуни хурофот, бидуни ҷабҳагирӣ ва эҳсосӣ инҳоро бихонем, таҳлил кунем ва бибинем ки ин андешаҳо дар куҷои кор, дар куҷои зиндагӣ коромад буданд. Молан аз ҳар меҳмони барнома дар охир мепурсем ки чӣ андешае доранд, шояд аз зеҳнатон фикри дигаре омад, хулосае доред барои барномаи китобхон, барои ҷавонони махсусан ҳамсину соли худатон ягон паёме доред, ягон андешае доред, ягон гуфтание доред, бигӯед, мо сипас барномаро ҷамъбаст кунем. хуб, ташаккури зиёд барое ки шумо маро ба ин барномаи хеле хуб даъват кардед. Ба ҷомеа, яъне
خصوصا به جوانان من میخوام بگویم که در این دنیا حقیقت وجود ندارد و برای هر یک شخص حقیقت خود وجود دارد و با فکری خود با خود نظر کنید، فکر کنید با شخصانی که در دوره‌های پیش وجود داشتند با آنها نظر کنید و با خود بسیار سوال دید. سوال داده اگر ما با سوالی شروع میکنیم ما میفهمیم که کی می باشیم و دنیا خود چیست و ما میفهمیم که کدام حقیقت به ما پیشتر هم معقول می باشد و ما در این دنیا با فکر و با اصول زندگی کرده میتونیم. این نکته رو که درباره فکر کردن، اندیشه کردن، تعمیر فکر، تطهیر فکر محمد اقبال خیلی خیلی جالب میگوید. محمد اقبال لاهوری خدا رحمتش کند میگوید چون شود اندیشه قوم خراب ناسره گردد به دستش سیمیناب میرد اندر سینه‌اش قلبی سلیم در نگاه او کج آید مستقیم پس از آن بایدش تطهیر فکر بعد از آن بایدش تعمیر فکر. واقعا همه کتاب، همه نوع کتاب، شروع از کتاب‌های آسمانی، شروع از اون کتاب‌های مقدس و تا به اون کتاب‌هایی که ما مطالعه می‌کنیم، هدف نهایی، هدف یگانه‌شان به فکر وادار کردن انسان است، یعنی تفکر کردن، اندیشه کردن. و هدف ما هم در این برنامه مراد از مطالعه، مراد از دعوت کردن شما به سوی کتاب و مطالعه این است که ما سر بسیاری از مسائل‌هایی که امروز در جامعه داریم و در آینده برای ما پیدا می‌شوند فکر کنیم، راه درست رو انتخاب کنند با امید آنکه روز مردم عزیز تاجیکستان، جوانانی به مثل شاه جهان و دیگرها به سمت کتاب بیایند. اینجا برنامه کتابخوان رو به انجام رسانیم. خدا یار و مددگارتان